дуруд тамошобинони азиз, мухлисон ва дӯстдорони гузоришҳои мустақими телевизиони варзиш. духтаре ки табассум карда истодааст Пронженко аст, варзишгар бонуи риштаи варзиши сабуки кишварамон ки дар мусобиқаҳои байнулмилалӣ ҳунарнамоӣ мекунад. мерақсанд мухлисон чун ҷашн аст. дастаи мунтахаби футзали Тоҷикистон ҳунарнамоии худро дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё имрӯз шурӯъ менамояд ва ман ҳамаи шуморо даъват менамоям ба тамошои ин рақобат. касоне ки имконият доранд даъват менамоям ки ҳатман ба макони баргузории ин рақобат рафта бозиро ба таври зинда тамошо кунанд. хотиррасон мешавам. бозиҳои марҳилаи интихобӣ ҷоми Осиё 2026 оид ба футзал дар маҷмӯаи варзиши шаҳри Душанбе қасри теннис ва маҷмӯаи варзишҳои обӣ баргузор мегардад. гурӯҳи С ки шомили он ҳастанд дастаҳои ҷопон, Камбоҷа, Тоҷикистон ва Макао. бозии нахустини мо муқобили Макао аст. дастае ки аз рӯи нуфуз, аз рӯи дастовардҳо дар риштаи футзал чандон дастаи пурқувват нест. мо бошад бинобар дастовардҳои солҳои охир метавонем яқин гӯем ки яке аз дастаҳои пурқуввати қитъаи Осиё низ ҳастем, зеро ки дар ҷоми Осиёи охирини баргузор шуда мо наздик будем ки ба финал бароем. дар силсилаи зарбаҳои пеналти ба мо андак омад накард. инчунин имконияти хубе доштем ки дар бозӣ барои ишғоли зинаи сеюм ҳам дастаи Узбекистоно шикаст диҳем, аммо он ҷо низ каме толеи мо баландӣ накарда буд. теъдоди мухлисон хело ва хело зиёд аст. ба мо бозингарои нишон дада мешаванд ва акнун даъват мешаванд бозингарон ба майдон. шогирдони байравоҳидов мебаранд ба майдон. дарвозабони Макао хандида истодааст ва гарчанд ки аз се рақиб модуташ нисбатан дар радабандӣ хело зинаҳои поёнро касб кардаанд дар Осиё ва умуман дастаҳои пурқувват ба ҳисоб намераванд, ба фориғболӣ роҳ додан дар кор нест. танҳо ва танҳо бояд бозии беҳтарини худро нишон бидиҳем баҳри натиҷа. дар баъзе аз гурӯҳҳои дигар аллакай бозиҳо баргузор шуданд. дар гурӯҳи Б ҳамаи бозиҳо баргузор гардид. гурӯҳи Диоло бозиҳояш шурӯъ нашуда, аммо гурӯҳи С бошад аллакай як бозии Ҷопон бо ҳисоби 5-0 Камбоҷаро шикаст дод. ҳоло бошад суруди миллии кишвари Макао садо медиҳад. бошад суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон садо медиҳад.
чӣ дар марҳилаи интихобии ҷоми осиёи 2024 тартиби роҳхатобӣ ба мусобиқаи ниҳоии ҷоми осиё фарқкунанда буд, зеро ки ду даста аз гурӯҳ ба марҳилаи ниҳоӣ мебаромад. хуб бошад барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоии ҷоми осиё 2026 ғолиби гурӯҳ ва дастаҳо бо нишондоди беҳтарин аз зинаҳои дуюм роҳхат ба даст меоранд. футзалбозони мо истиқбол мегиранд доварони ин рақобатро. биёед онҳоро ба шумо муаррифӣ кунем. доварон аз кишварҳои гуногун ҳакам мекунанд ин бозиро. сардовар Осама Саид Идрис аст аз кишвари Баҳрайн ки дар байн қарор дорад. довари дуюм Яҳьё Ҳасан Яҳьё Алатвани аз Арабистони Саудӣ. довари сеюм Наҷот Алблуши Амороти Муттаҳидаи Араб ва довари чорум бошад Аҳмад Абдулло Юсуф Алғайс аз Амороти Муттаҳидаи Араб. қайд кардем ки бозии аввали гурӯҳи мо миёни ҷопон ва Камбоҷа боси 5-0 ба фоидаи ҷопон ба анҷом расид. дастаи Тоҷикистон ҳайаташ имрӯз чунин аст. дарвозабон рақами 1 Фирӯзбек Муродов, рақами 6 Идрис Ёров, рақами 10 Умед Кузиев, рақами 13 Бахтиёр Солиев ва рақами 14 капитани даста Дилшод Саломов. дар захира рақами 2 дарвозабон Нуриддин Ҷаборов, рақами 3 Фирӯз Бозмамадов, 4 Насратшоҳ Исмоилов, 5 Самандар Ризомов, 8 Муҳаммадҷон Шарипов, рақами 9 Муҳаммад Раҷабов, 11 Хусрав Холиқназаров ва рақами 12 бошад Некрӯз Идиев. сармураббии даста Байрав Воҳидов. чеҳраи навро ҳам мебинем дар тими миллӣ. Хусрав Холиқназаров аст. бояд якум таваҷҷӯҳ кунем ба ҳайати дастаи Макао. дарвозабон рақами 1 Сокачон аст, ду капитани даста аст. бозингарон рақами 9 Лёнг Хӯйин, 12 Ли Кенгпан, 13 Вонг Вернон ва 14 бошад Лёнг Кейин. дар ҳайати захиравӣ дарвозабон Чанг Йивен аст, рақами 3 Лё Хӯйин, рақами 4 Чан Пакчун, 5 Чонг Хӯйфонг, 6 Лам Вайчонг, 7 Вонг Чисон, 8 Коу Утчонг, 10 Фонг Чива ва рақами 11 бошад Конг Ченг Хоу. сармураббии даста мутахассиси ҳамин кишвар аст Чанг Ка Чон. ин бозиро бошад барои шумо шаҳр медиҳам меровари кишвар. бо пироҳанҳои сафед дастаи Тоҷикистон аст. дар майдон бо пироҳанҳои сабз бошад дастаи Макао. барои комёбӣ таманно менамоем ба футзалбозони кишварамон. бовар дорем ки танҳо барои зинаи аввал мубориза хоҳанд бурд, зеро ки мусобиқаҳои охирӣ нишонданд ки муқобили ҷопон ҳам мо олӣ бозӣ карда метавонем ва иштирок дар чемпионати ҷаҳон ҳам таҷрибаи калон шуд барои дастаи мо ки дар Ӯзбекистон баргузор гардида буд. аз маркази майдон тӯбро ба бозӣ медорад дастаи Макао. дарҳол ба прессинг мегузаранд бозингарони мо. хуб Макао расо 20 сол мешавад ки дар марҳилаҳои ниҳоии ҷоми осиё бозӣ накардааст. охирин маротиба онҳо соли 2005 дар ветнам ҳунарнамоӣ карда буданд. пеш аз он бошад дар Эрон ва дар худи Макао, яъне ки Макао як дафъа мизбони ҷоми осиё буд. пас он ягон маротиба роҳхат ба даст оварда наметавонистанд. Байрав Воҳидов чун ҳамеша ором аст, бо таваҷҷӯҳ ба майдон. албатта як бартарии калон дорад дастаи футзали мо ки бозингароне ки дар лигаи касбии футзали Тоҷикистон новобаста аз он ки дар дастаҳои пурқувват ва дастаҳои миёна бозӣ мекунанд, худро агар хуб нишон диҳанду дурахшанд, даъват мегиранд ба тими миллӣ. аз ҷумла Хусрав Холиқназаров, футзалбозе ки мавсими гузашта дар дастаи сомони донишгоҳи миллӣ ҳунарнамоӣ мекард. имсол ба марҳилаи интихобии ҷоми осиё таклиф гирифтааст ва чунин бозингарон зиёд буданд. зарбаи Идрис тӯб аз майдон берун мешавад. дар доираи омодагӣ ба мусобиқаи интихобӣ бозингарони нави зиёдро даъват карда буд Байрав Воҳидов. касоне ки ба талабот ҷавобгӯ гаштанд, албатта ба тими миллӣ даъват намуд.
бахтиёр солиев фаҳмо аст ки аксар бозингарони тими миллии мо аз дастаҳои пурқуввати Тоҷикистон ҳастанд, аз соро, аз истиқлол ва сипар, инчунин аз амонатбонк. фишор меорем. Саломов бозӣ мекунад Бахтиёр Солиев. гузариши Бахтиёр Солиев, партоп ва танҳо зарбаи кунҷӣ. хотиррасон мешавам ки дастаи мо шуруъ аз соли 2005 инҷониб дар ҳар як мусобиқае ки ҷомеи осиё буд, дар ҳамааш иштирок кардааст дар марҳилаи ниҳоияш. натиҷаи беҳтарини мо дар ҷомеи осиёи охирин буд дар Таиланд. зинаи чорумро ишғол кардем. он мусобиқае ки мо наздик будем дар даври нимниҳоӣ мизбонро шикаст диҳем, аммо дар силсила зарбаҳои пеналти ноком шудем. баъдан дар бозӣ барои ишғоли зинаи сеюм инчунин барои мо дар зарбаҳои пеналти омад накарда буд. гӯш карданист аз Макао ба акслоҷи мегузарад. имкон медиҳем дар нимаи майдони худашон тӯбро соҳиб мешавем. ва қайд кардан муҳим аст ки бояд голи зиёд занем агар имконият шавад. ин ноҳурмати нисбати рақиб намешавад, зеро ки агар бинёд хавфнок Дилшод Саломов агар рафту зинаи дуюмро ишғол кунем дар гурӯҳ, нишонотҳои иловагӣ хеле муҳим мешаванд, зеро ки муқоиса карда мешаванд дастаҳое ки зинаи дуюмро ишғол карданд дар гурӯҳҳои худ. як зарбаи дигар бартараф карда шуд. аз миёни 8 дастае ки дар 8 гурӯҳ ҳастанд, яктояш роҳат гирифта наметавонад. 7 дастаи дигар бошад аз зинаи дуюм роҳат ба даст меорад ба марҳилаи ниҳоии мусобиқа. фирӯзбек Муродов пас тарафи Идрис Ёров. Идрис бо пои чап зарба мезанад. Идрис бениҳоят хавфнок. аллакай дуюм зарбаи хавфнок иҷро карда мешавад ҷониби дарвозаи Макао. пас аз бозгашт аз Россия ки онҷо як мавсим ҳунарнамоӣ карда буд Идрис Ёров, тадриҷан ба ҳолати хуби варзишӣ баргашт. ҳамон бозии хубиро дида истодаем дар дастаи соро. умед Кузиев, Бахтиёр Солиев, як зарбаи дигари Идрис. фишори шадид оварда истоданд бозингарони мо. голи аввал бениҳоят муҳим аст. бозиро кушода хоҳад кард. зарбаи Идрис Ёров бармегардонад дарвозабони Макао. Дилшод Саломов. акнун зарбаи Дилшод ва гол. дақиқаи сеюм ва ҳисоб кушода мешавад. худаш хоҳиш карда истода буд, тӯбро талаб дошта аз канор, гӯё ки чизеро медонист. тӯбро қабул карда дарҳол зарба иҷро мекард ва дарвозабони Макао наметавонад ин зарбаро баргардонад.
ду нафар хостанд ки сад гузаромаи зарба, аммо муваффақ нагаштанд. аммо прессинги худро суст намекунем. баръакс фишорро давом дан дар кор аст. боз барои чӣ муҳим аст голи зиёд задан? раваду дар бозӣ байни ҳамин мо бо ҷопон агар мусови бозӣ кунем, дар ду бозиамон пирӯзӣ ба даст биёрем, нишонотҳои иловагӣ ба инобат гирифта мешаванд. аз ҷумла таносуби голҳо. чоргона дар майдон иваз карда мешавад. Некрузидиев, Самандар, Насратчо. бисёрак мавсуми бо бароро соли гузашта анҷом дод буд Самандар Ризомов. ҳатто номзад ба ҷоизаи беҳтарин бозингари мавсим ҳам буд. аммо Муҳаммад Шарипов интихоб гардид. ин замон Муҳаммад Шарипов ҳам дар майдон аст. зарба ва гол! Самандар Ризомов. бедарак ман онро таъриф накарда истода будам. намедонам бо расиши сеюмаш аллакай гол мезанад Самандар. 2-0. ҳар ду голҳо ба як канори дарвозаи Макао ворид шуданд. Самандар. Идиев. Шарипов. Насратчо. худош зарба мезанад ва голи навбатӣ. агар бо ҳамин тартиб голзании мо давом ёбад, ман намедонам то охири қисми аввал чанд гол мешавад. агар 20 дақиқа вақти зинда бошад, дақиқаи 4 аст ва голи сеюм. накам аз 12 гол бояд вақт гирифта шавад. Насратчо Исмоилов. яке аз бозингароне аст ки ҳаҷми кори калонро дар майдон анҷом медиҳад. аз ҳамин ҳисоб доим пайравоҳи дуфуро ба ҳайати мунтахаб таклиф мекунад. ба ҳуҷуми навбатии худ мегузарем. Насратчо пас ба канори чап. Шарипов. Некруз Идиев. Самандар. хост ки аз байни пойҳои рақиб тӯбро гузаронад, аммо муваффақ нашуд. бисёр осон бозӣ барои мо сипарӣ шуда истодааст. ман қайд кардам ки дараҷаи бозингарон тафовуташон бениҳоят калон аст. як зарбаи дигар наздик буд Самандар ба дубл. дар ҷоми осиёи 2024 мо дар як гурӯҳ бо дастаҳои Қирғизистон, Ҷопон ва Кореяи Ҷанубӣ қарор доштем. гурӯҳи бениҳоят мушкил буд аз як назар, аммо Кореяи Ҷанубиро 2-0 дар даври аввал мувоҷиҳи шикаст гардонидем. баъда бо Қирғизистон мусовӣ бозӣ кардем ва инчунин бо Ҷопон мусовӣ бозӣ кардем. бо 5 имтиёз мо ва Қирғизистон ба даври плей-офф рохат ба даст оварданд. аммо ҳисоби таносуби тӯбҳо мо дар зини аввал қарор гирифтем. баъдан дастаи Афғонистон дар марҳилаи чорякниҳоӣ шикаст хурда аз мо бо Тайланд 3-3 бозӣ кардем. дар слеса зарбаҳои 11 метра бошад
агар хато накунам. Файзали Сардоров зарбаздан натавониста буд ва ин дар бозӣ барои ишғоли зинаи сеюм ҳам ду иштибоҳ буд аз ҷониби бозингарони мо. Шарипов, Самандар, Насратшоҳ Исмоилов бозӣ мекард бо Самандар. Ризомов, Некрузидиев, Самандар Ризомов бо ноги по зарба мезанад. Каме ҷолибтар бозӣ кардан дар кор аст. дарвозабонӣ Макао пештар мебарояд. Партобиюв ва Фирӯз Бекмуродов флаш зарба мезанад, аммо аллакай баргаштааст ба мавқеи худ дарвозабони рақиб. Фирӯз Бекмуродов дар маҷмӯъ дар корномаи худ голи зиёд задааст, гарчанд ки дарвозабон аст. ҳуҷуми навбати дастаи мо. Шарипов тӯбро гум кард, аммо Насратшоҳ аз пушти ӯ буд. Самандар Ризомов, кӯшиш мекард Макао ба ҳуҷуми аввалини худ гузарад. Пас ба марказ. Насратшоҳ Исмоилов сад мегузарад ба бозингари Макао ва имкон медиҳад ки ба тӯб наздик шавад. дарҳол зарба, аммо дар мавқеи худ қарор дорад. Фирӯз пешна биромадааст. аллакай чоргона тайёр аст барои баромадан ба майдон. танҳо як нафар иваз карда шуд. зарбаи Некрузидиев. тӯбро мушкил ба нимаи майдони мо гузаронда истодааст Макао. Солиев аз тарафи Дилшод Саломов. зарбаи навбатӣ бармегардонад ин навбат дарвозабон. боида барам ки дар маркази майдон тақрибан 700 000 нафар аҳолӣ дорад Макао. хуб медонем ки ин вилояти мухтори махсус аст дар Чин. голи навбатӣ. Идрисёров дубл 4-0. аллакай наздик ҳастем ба ҳисоби бозии Ҷопон ва Камбоҷа. ва Идрисёров голи дуюм худ дар ин бозӣ ба самар мерасонад. аз маркази майдон худаш ҳуҷумро шурӯъ кард Идрис. баъдан пас тарафи Бахтиёр Солиев ки танҳо гузошта майдонро. бениҳоят мувофиқ тӯбро мегузарад барои ҳамдасташ Бахтиёр Солиев. ҳамин ҳаракати фиребдиҳандаи Идрис буд ки тарафи чап ишора мешаваду ва тарафи рост ҳаракат мекунад. дар ғафлат мемонад рақиб, зеро ки ҳаракатро ӯ низ ба қадами аввали бозингари рақиб мемонад. Макао тайм аут мегирад, аммо намедонам ки чӣ суд
хато мекунад бозингари Макао. рақами 3 Лей Хой Ин. фуриғболӣ кардан дар кор нест инҷо. Умед Кузиев танҳо хост ки аз бозингари Макао гузарад. беҳтар аст ки бо пас бозӣ кардан, албатта он тартиби бозие ки мо то ҳол дорем. Солиев партоб ба ҷаримагоҳ аз тарафи Идрис. Саломов комбинатсияи монанд ташкил мекунад бозингарони мо. дар ҳолате ки Идрисёров гол зада буд, аммо ин навбат зарбаи Илшод Саломов маҳкам карда мешавад. Солиев паси хато иҷро мекунад Илшод Саломов, аммо бозингари Макао низ тӯбро дар майдони нигоҳ натавонист. Вонг Чисон ба назарам ки Макао дастаи заифтарини гурӯҳ аст. Камбоҷа бо ҷопон андак беҳтар бозӣ карда буд. ишора мекунанд бозингари Макао рақами 5 ки каме вазни гаронтар дорад. Чонг Хойфонг ягон нафар ба дастгирию нашитобид дар хати ҳуҷум. имконоти навбатӣ барои гол задан пасдан мумкин буд. Идрис ниҳоят зарба зад, дар ҳоле ки аз тарафи рост Бахтиёр Солиев аллакай боз буд. Солиев зарбаи Кузиев бармегардад дарвозабони Макао. имрӯз ҳаҷми кори бениҳоят калон дорад дарвозабони ин тим. муқобили ҷопон ҳам барояш ҳамин тавр мешавад. аслан хуб ин аст ки мо муқобили ҷопон дар даври сеюм бозӣ мекунем. яъне ки дар умум бо касб кардани 6 имтиёз бо эҳтимолияти 99% даста ба мусобиқаи ниҳоӣ роҳат пайдо мекунад. Шарипов Асратшо
ягон маротиба дар таърихи худ дар се иштирокаш дар ҷоми осиё Макао аз гурӯҳ ҳам набаромадааст. исмоилов муҳаммад раҷабов дар тарафи рост бозӣ карда истодааст. зарбаи навбатӣ ва дифоъгар тӯбро мебарад аз хатти дарвоза. ризомов пас ба канори чап муҳаммад шарипов. насратшо ҳоло имкон барои зарба задан нест. бозигузори зебо, аммо паси охир аз тарафи Самандар Ризомов номувофиқ аст. чанд дақиқа аст ки мо голро намебинем. фикр накардам ки иктифо кардан дар кор нест бо 4 гол. ризомов ишора менамояд ба тарафи муҳаммад ки бояд ками мавқеъи дигар мегирифт. муҳаммад раҷабов дар болои тӯб меафтад инҷо. дуруст тӯбро идора кард. аммо ба натиҷаҳои 2024 нигоҳ накарда дастаи Тоҷикистон дуим дар солҳои охир дар мусобиқаҳои байналмилалӣ хуб бозӣ мекунад. ҳатто дар мавсими 2022 дар ҷоми осиёе ки дар Кувайт баргузор гардида буд, мо аз гурӯҳи худ баромада будем. аз соли 1999 мо шурӯъ кардаем бозӣ карданро дар марҳилаҳои интихобии ҷоми осиё. соли 2001 бори аввал роҳ ёфтем, баъдан 3 мавсим бозӣ накарда будем, аммо аз соли 2005 инҷониб доимо дастаҳои мо муваффақанд дар марҳилаҳои интихобӣ. раҷабов боз як зарбаи кунҷии дигар. довар талаб дорад аз муҳаммад шарипов ки танҳо бо садои иштаки довар ту ба бозида раварда шавад. ҳафтум зарбаи кунҷии мо, аммо рақибон то ҳол ягон зарбаи кунҷӣ иҷро накарданд ва умуман то ба дарвозаи Фирӯз Бекмуродов онҳо наздик нашуданд. дар қисми дуюм метавонад Пайрав Воҳидов дарвозабонро иваз кунад барои имкон додан ки дигарон низ фазои мусобиқаро эҳсос кунанд. ин бозӣ имконият медиҳад. шарипов
Rajabov. توپا برده شده است. دورو میگیرد نصرتشاه اسماعیلوف. پاس به کنار چپ. بازی کردن در کار است تو صدای اشتکی دوار. ضربه جانبی دروازه. اونقدر خفناک نبود. برمیگردن دروازه‌بان. Rajabov. гарчанд ки мағлуб шуда истодааст Макао, ҳеҷ имконоте надорад ки тӯбро гирифта ҳуҷум ташкил кунад. Ризомов. бозигузори зебо. Насратшоҳ зарбаю бармегардонад дарвозабон. бекмуродов. насрашо бисёр хуб озод мешавад аз фишори рақиб. бо як ҳаракат зуд хост дарвозабон тӯбро ба ҳамла равон кард, аммо дифоъгари молакай дар мавқеи худ қарор дошт. қоида вайронкунӣ ва дарҳол корти зард. ва бозигари Макао нишон дода мешавад. Чонг бисёр ошкоро возеҳ қапид аз даст ва пироҳани Муҳаммад Шарипов. Акай пазмони гол шуда имрӯзтӣ. зарбаи тобнок дар иҷрои Хусрав. Холиқ Назаров ӯро ба бозӣ даровард. Пайрав Воҳидов. ин дебюти Хусрав Холиқ Назаров аст дар бозиҳои расмӣ дар ҳайати тими миллӣ. бартари Холиқ Назаров дар он аст ки албатта ҷуссаи бузург дорад ва ӯ мавқеаш пивот аст. яъне ки дар футзал ҳамин гуна як мавқеъ аст, фарқ мекунад аз футбол. пивот нафаре ки дар мавқеъ ҳамлавар истода пасҳоро қабул мекунад, маҳкам мекунад, як дифоъгарро ба ҳуҷум тақвият мебахшад.
матлуб хоҳем дид ки بیشتر بازیگران نو خود رو در میدان معرفی میکنند. خسرو ضربه میزند بختیار سولیف. خیلی باد ҳавонишон дам шуданд кормандони федератсияи футболи тоҷикистон ки дар бозии рӯза кам нестанд ба ҳайси мухлис. бозигари макао қариб буд ки аввалин зарба ҷониби дарвозаи мо занад. ёраф се нафар таъқиб доштанд идрисро. хусрав хоҷа бозии муқобили вайрон карда мешавад. на худи хулиқназаров қоидаи бозиро вайрон кардааст. дар ҳоле ки ба назарам аз пушт ба пӯй зада буданд. партов аз сад баланд ва ҳуҷуми макао бенатиҷа ба анҷом мерасад. چی مشورت دارند بین هم مربیون دسته ما؟ سولیف همین حالت ها در کار است. خلیق نظرف پیوت برای همین خیل بازی کردن ضرور است در میدان. اما ادریسیارов با نوگی پا ضربه دقیق زدن نتوانست. хурду калон одамони касби кори гуногун ҳама имрӯз ҷамъанд барои тамошои бозӣ. бовар дорам дар бозии муқобили ҷопон теъдоди мухлисон ба маротиб бештар мешавад. ضربه جریمه‌ای کار میکرد ماکاو. تنها یک نفر رو میگذارد بکمرودوف. ضربه برگردانده میشود. میتوانید بختیار سولیف با پاس بازی کند با خلیق نظرف. دوباره یک با دروازه بال میبرآمدند در این صورت. سلاموف پاسر گذراندن نتوانست ادریس. سولیف ضربه ادریسیارов برگردانده میشود.
мухлисон номи Идрисёровро мегӯянд. имрӯз ягон нафар дар ҳайати тиму заиф нест, аммо фарқкунанда мо аз Идрисёров аст дар майдон. тела медиҳад бозингари Макао Холиқназаровро, ё худаш ҳисоби суръат рафта ба дарвоза мезанад. корти зард ба Холиқназаров. бо даст бозӣ кард Хусрав. бале, рақибро наафтондааст, танҳо мақсаднок бо даст ба тӯб расид. барои корти зард. ҳоло вақт ҳаст то анҷоми қисми аввал, чун дар футзал 2.5 дақиқа метавонад ки беш аз 5-6 дақиқа давом кунад, чун вақти зинда аст. аммо аз дақиқаи 10 инҷониб мо ягон маротиба дарвозаи Макаоро рахна накардем. Солиев. чанду маротиба аст ки Идрисёров мехоҳад аз байни пои рақибон тӯбро гузаронад. каме соддатар бозӣ кардан дар кор аст, фикр мекунам. андак ноаниқ рафт паси Холиқназаров. аммо дигар бора тӯбро ба худ бармегардонад бозингарони мо. аз масофаи дур зарба зада мешавад, чун дигар илоҷи ташкил кардани ҳуҷум надоранд бозингарони Макао. бениҳоят зебо зарбаи Саломов ва сад мегузарад дифоъгар. واقعا هم دوام چند سال اخیر یاد ندارم که در ҳайат дастамон пивот бозингар бошад. ва акнун ҳаст як нафар. бояд ки ин маҳорати худро то дараҷаи аъло сайқал диҳад. бисёр хуб ҳаминҷо тӯбро қабул карда дар ҳол зарба мезанад Холиқназаров. пас тарафи Дилшод Саломов хато меравад аз ҷониби Идрис. дақиқаи охирин. умеди пирӯзӣ Макао надорад. танҳо як нақша асту халос. гол камтар сар диҳанд. Идрис қоидавайронкунӣ буд, аммо барои чӣ довар сарфи назар мекунад? ба назарам ки пои Идрисёровро зада буд бозингари Макао.
зарбаҷои дарозаимон нахусти зарбаи хавфнок. ва зарбаи кунҷиам ба даст меорад Макао дар фарҷоми қисми аввал. албатта дар ин гурӯҳ мубориза барои ишғоли зини аввал байни дастаи мо яъни Тоҷикистон ва Ҷопон хоҳад буд. хавфнок шуд дар қисми аввал. дар охири бозӣ нақтараш Макао дуюм зарбаи хатарнок. анакнун акс ҳуҷум мегзарем. поёнкунӣ нест довар барои чӣ кушода намешавад бозигари Макао. ман ҳаминҷо умуман нафаҳмида истодам. рақами 11 аз тарафи чап озод аст, аммо пеш намеравад ки пас қабул кунад. аут хато иҷро гардид. туп аз хати канор пештар баромад, аммо бозингар умуман аҳамият надод. на ҳама бозигарони Макао футзалбозони касбӣ ҳастанд. на ҳамааш. қисми аввал тариқ бо ҳисоби 4-0 ба фоидаи дастаи мо ба анҷом мерасад. дар 10 дақиқаи охир бо ягон гол назадем ва акнун интизори нимаи дуюми рақобат мешавад. тамошобини азиз, бовар дорам ки 4 гол анҷоми кор нест. бо мемонед гузориши мустақими худро пас аз танаффус давом медиҳем. мухлисони азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем баъди қисми дуюм бозӣ ягон ҷо наравед, барое ки зеро ки осмони бурди ҷоизаҳо мешавад. шумо баъд аз дуюм қисми дуюм бозӣ ягон ҷо наравед, барое ки зеро як бор дигар мегӯям ки бурди ҷоизаҳо мешавад. PlayStation 5 ва дута смартфон. ташаккури зиёд барои диққататон.
тамошобини азизи давом медиҳем гузориши мустақими худро аз рақобати даври аввали марҳилаи интихобии ҷоми осиёи ба футзал 2026 тоҷикистон Макао ҳисоб 4-0 аст ба фоидаи мо. то дақиқаи даҳуми қисми аввал мо 4 гол задем, баъдан каме бозиамон заифтар ҳам шуд, гӯем хато намекунем. Заиф ба маънои он не ки мо тӯбро додем ба рақиб, на. аммо дигар гол назадем. аммо дар охири қисми аввал бисёр як фишор овард Макао. ду зарбаи хавфнокам иҷро карданд. алан инҷо зарба ва дарҳол гол. 14 сония аз оғози қисми дуюм Некрузидиев зарбаи барқосо иҷро мекард аз болои сари дарвозабон. ҳатто ҳаятҳорован дигар бора ба шумо маърифӣ накардам, аммо чӣ ҳоҷат вақте ки Некруз чунин зарбаи сахт мезанад. ягон бозисозӣ мураккаб набуд. танҳо паси насача аз кунҷи майдон ва бо аввалин расиш зарба мезанад Некрузидиев. панҷ бар сифр. аллакай ҳисоби бозии ҷопон ва Камбоҷа такрор меёбад. аммо идомаи фаъолиятро интизор ҳастем. ма медонед ҳисоби оне ки дар як гурӯҳ се даста қарор дорад дар марҳилаи интихобӣ. дар гурӯҳи H Афғонистон, Миянма ва Малдив. зимни ҳисоби имтиёзҳо миёни дастаҳои зинаи дуюм, натиҷаи бозии дастаҳои зинаи дуюм муқобили заифтарин дастаи гурӯҳе ки муқобили дастаи зинаи чорум ихтисор карда мешавад. яъне ки бо эҳтимоли зиёд агар мо зинаи дуюмро ишғол кунем, аммо умедем ки зинаи аввалро мегирем албатта, аммо раваду зинаи дуюмро ишғол кунем, натиҷаи мо муқобили бо эҳтимоли зиёд Камбоҷа ҳисобида мешавад. зеро ки аз рӯи он бозие ки ман замон дида истодам ва шумо низ баробари ман, Камбоҷа аз Макао дида беҳтар аст ва шонси бештари пирӯзӣ бар Макао дорад Камбоҷа. барои ҳамин дар ҳамон рақобат мо бояд ки натиҷаи беҳтарини худро нишон бидиҳем. Наслачо Исмоилов. Наслачо Исмоилов. Шарипов. ҳоло имрӯзу гол назадааст. Идрисиёров дар ҳайати мо дубл кардааст. ду гол ба самар расонид. Шарипов бениҳоят зебо зарбаи Самандар Ризомов. доим кӯшиш кардааст аз бонуги по зарба занад Самандар. аммо Шарипов бисёр ҷолиб тӯбро гузошт барои ҳамдастааш. пас ба канор. тӯбро соҳиб мешавем дигар бора. аксулуҷум дуртар тӯбро сар дод Насратшо. меафтад бозингари Макао, ягон қоида вайронкунӣ нест.
боз як вазiyati хавфнок дар аз дарвозаи Макао. ин навбат дарвозабон бармегардонад. аут хато иҷро гардид. дар қисми дуюм чуне ки мо пешгӯӣ карда будем, дарвозабонӣ васт карда мешавад. Нуриддин Ҷабборов меистад, дарвозабони дастаи Соро. бозиро ман мекунад довар. ҳосеб бардоштааст бозингари Макао Леонг Кейин. назарам ки ба ӯ дарвозабон зад. бале, такрор ба мо голи идиев нишон дода мешавад. албатта соли 2024 дар он чемпионати ҷаҳоне ки мо иштирок кардем, мутаассифона натавонистем ягон пирӯзӣ ба даст биёрем, аммо аз ҳама муҳим ин аст ки бозии хуб нишон додем муқобили дастаҳои пурқувват монанди Португалия ва Марокаш. бо Португалия 3-2 бозӣ кардем. Бахтиёр Солиев ва Комрон Алиев як голи заданд. интизориҳои зиёд аз бозии муқобили Панама буд, аммо онҷо шикаст хӯрдем. аммо аз ҳама муҳим ман қайд кардам қаблан ки он таҷрибае ки мо гирифтем муҳим гашт барои даста. партоб аҷарбон дарвозаи холӣ ва намин хел нағмагарона гол мезанад Идрисёров. партоби Умед Кузиевро бармегардонад дарвозабон. Идрисёров танҳо мемонад. оҳистак тӯбро ба дарвоза ворид мекунад. 6-0. ба ҷуз аз Бозмамадов дигар ҳама бозингарон имрӯз иштирок карданд, аммо аз эҳтимол дор аст ки Бозмамадовро ҳам дар идомаи рақобат мо дар майдон бубинем. имрӯз ба ҳама шонс дода мешавад.
бозгузорӣ карда шуд. Тӯб ба Кузиев намерасад. хетрик аллакай дар ҳисоби Идрис Ёров аст имрӯз. Ёров дар чемпионати ҷаҳон 1 гол зада буд ба дарвозаи Панама. наметавонад аз рақиб гузарад Кузиев. Тӯбра бои Саломов, як пас дигар Бахтиёр Солиев Медиат ёна Медиат зарба ва бор мегардонад ин навбат. дарвозабони Макао. Сейви Оли. Охиран ҳам сейви Оли. Аммо баъд аз сейвию Идрис боз гол мезанад. Покер ва 7-0. Goal for Tajikistan by player number 6, Idris Yorov. гузариши хуб аст кадаи рости майдон. Пас ба марказ, як голи дигар мешавад. Чарона. Марҳамат. 8-0 боз ҳам Идрис Ёров. Пентатрик. ва нишон дадашанд. Назаров алиби президенти кумитаи миллии олимпӣ якҷо директори телевизиони варзиш ин бозиро тамошо карда истодаанд ва дигар рости пас аз голи шашум он қадар зиёд ҷашн нагирифта истоданд аз голҳои худ бозигарони мо. чоргонаи пурқувваттар нимо айни замон дар майдон қарор дорад. Саломов сад мегузорад ба ин зарба Лейхон ин Солиев. мухлисони Тоҷикистон як қарсаки баланд мезанад. хотиррасон бошам ки ин танҳо دقیقه ششم قسم دوم است. اما متاسفانه چون که قبلا قید کردم احتمالاً حساب این بازی شاید که اونقدر تاثیر نرساند با جایگیری دست در جدول. اما در یک صورت میتواند که کمک رساند در صورت مساوی با ژاپن. اگر با ژاپن مساوی بازی کنه پس تعداد گل‌ها حسابیده میشوند. چهار گل در میدانی بس کرده می شود.
нишон медиҳад Самандар Ризомов, ки ба пой ӯ задааст бозингари Макао. Раҷабов. Имрӯз Идиев дар оғози қисми дуюм гол зада буд. топ хурда зарба мезанад Раҷабов. аммо рости чандон зарбааш хатар намуда буд. рост тарафи дарвозабон рафт. ишора мекунад суёмдастагон ду ангуштро. ин чанд комбинатсия аст ки бозингарон дар рафти тамринҳо байни ҳам маслиҳат мекунанд ва аллакай нишон додани шумораи ангушт ҳамаи бозингарон медонанд ки ки ба куҷо ҳаракат карда дар кадом мавқеъ истад. хуб дар дифоъ бозӣ мекунад Самандар Ризомов. Идиев, Шарипов. тӯбро дуруст манъ кардан натавонист Идиев. ва тайм-аут мегирад Макао. мо як талафоти кадрӣ дорем ки имрӯз бозӣ карда наметавонад. Баҳодур Хоҷаев аст. эҳтимолан бино бар осеб. бозии навбатии мо ки муқобили Камбоҷа аст. рӯзи 22 сентябр расо дар ҳамин вақт дар соати 20:00 макон бетағйир аст баргузор мешавад. мизбони номиналӣ маҳсуб мешавад Камбоҷа ва бозии ниҳоии мо рӯзи 24 муқобили ҷопон. бозии аз ҳама муҳимтарин. тӯб дар маркази майдон. Идиев. Раҷабов. Самандар ин мавсим ба яке аз бозингарони муҳим дар дастаи соло табдил ёфт. солҳои гузашта бештар аз ҳайати захираӣ ба майдон ворид мегашт. намошад нақши калонтар дорад дар дастаи худ. Ризомов мавқеи зарбазанӣ аст ва гол 9-0. ман рости аллакай ҳисобро гум кардам ки кадом бозингарони мо чанд голи задан. яқин танҳо Идрисро ёд дорам. Самандар бошад ба назарам ки дуюм голи мезад. Гол ро зад бозингари рақами 5 дастаи Тоҷикистон Самандар
تمام مشود دو عدد با فایده ما یک گل دیگر نمیرسد برای رقم را دو عدد کردن. راستی امروز ضربه‌های رجبوف چندان دقیق نرفته ایستادن سوی دروازه. شریپوف تو بالانتر میگذرد. البته نزدی پیرو وحیدوف یک وظیفه گذاشته شده است برای آمدن از گروه. و رخ دادن به مرحله نهایی مسابقه. مسئله سین می شود که در جام آسیا چی وظیفه ها گذاشته میشوند در نزد تیم ملی ما. زیرا که نتایج قبلی ما نظر است بود. در بازی دور نیمه‌نهایی ضمن که با تایلند 3 بر 3 بازی کردیم، در سلسله ضربه‌های پنالتی نیکوزالی محمدوف، فایزالی سردارов و دلشاد سالامов خطا ضربه‌های خود را اجرا کردند، نتوانستند گل زنند. همین چیز باعث شد که ما به فینال نبرآمدیم. در بازی برای گل زینه سوم باشد. گل بزند ماکاو. هیچ تصور کردن نمی‌توانستم که این کار رخ می‌دهد امروز در بازی، اما ماکاو ببینید که چطور خرسندی میکنند. یک گل برایشان دستاورد است و دروازه تاجیکستان. رقم 10 فونگچیوا میزند. برای همین فارغ‌بالی و به اهمیتی کردن در کار نیست در خط دفاع. این گلی ماکاو میتواند که باز هم انگیزه تاجیکستان رو بیشتر کند، به غضب آورد بازیکنان ما را برای زدن گل‌های دیگر. خواهید آرام کنی کارت زرد نشان میدهد دوار با رقم 4 با چانگ پاک چون. اکنون پیوت در هیئت ما به میدان وارد میشود. خسرو خلیق‌نظرов. تاکتیک‌های گوناگون را سنجیده ایستاده است وحیدوف، از جمله استفاده 3 بازیکنان هیئت اساسی جمعی خلیق‌نظرов. کارت زرد دارد خسرو خلیق‌نظرov، برای باید احتیاطکار باشد. در قسم اول بنابر بازی با دست مجازات گرفته بود. در بازی برای اشغال زینه سوم مقابل ازبکستان در جام آسیا 2024 از 4 پنالتی ما زده تنها یک بازیگر عبدالقیوم عمرов گل زده بود و خلاص. فایزالی سردارов، کامران علیев و بختیار سولیев نتوانستند توپ را وارد دروازه ازبکستان گردانند. نورالدین جبارов نیمی وقتی قسم دوم ملکه پشتی سر میشود. کوزیف کارت زرد بعد شد سلامов برای چی راستی من در دینامیکای بازی الکی توجه به کنار مقابل کردم، ندیدم که دلشاد سلامов چی کار کرد.
аллакай 5 қоида вайронкунӣ шуд аз тарафи бозингарони мо. дар футзал хотиррасон мешавам ки дар сурати тарокуми қоида вайронкуниҳо зарбаи ҷаримавӣ бе дивори дифоӣ гузошта мешавад, таъин карда мешавад. назарат ой қоида вайронкунӣ дағал аз тарафи Идрис ва дарҳол корти зард. хуб ки Ladies and gentlemen, the official attendance for this match, 1,750. Thank you for бозингари Макао ягон осеб намар дошт. давомоти расмӣ дар бозии имрӯза 1750 нафар дар маҷмӯа қарор доранд. мухлисон мухлиси широк мекунад. як қарсаги баланд мезанем барои хонадон. ташаккури зиёд ки омаде. хотиррасон мекунем ки 22 сентябр соати 20:00 дар толори варзиши шаҳри душанбе ҳамин ҷо дастаи тоҷикистон бо дастаи камбоҷа боз мекунад. ҳамаи шуморо бо интизорем. тоҷикистон Тоҷикистон! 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 барои футзал 1750 нафар давомоти назаррас аст. миёни мухлисон мо муродулло алиқуловро мебинем ва падари муҳаммад шарипов пронженка дар паҳлӯяш довари футзал аст Сафаралӣ Маҳмадалӣ, агар иштибоҳ накунам. пронженкара бошад, ба назарам ки аксарият мешиносад. варзишгарбонуи риштаи варзиши сабук аст. дарвозабон иваз карда шуд дигар бора дар ҳайати Макао. то ин дам Чоанги Ивен дарвозабони дуюм даста қарор дошт. акнун бошад дарвозабони асосӣ бармегардад ба майдон Сокачон. ёраф суръати бозӣ каме гум шуд бинобар чанд қоида вайронкуниҳо, афтишҳо ва ба майдон даромадани табибони дастаи Макао. бозигузорӣ карда шуд. қисми аввали рақобат 42 дақиқа давом кард. як зарбаи дигар беҳтар буд ба назарам барои бозигари мо дар ҳамин ҳуҷум аз тарафи рост пас ба марказ иҷро кунад. зарбаи Идрисёров, аммо ту ба стуни дарвоза мезанад.
дақиқаи охир рости бозингари мо баҷуд аз ҳамон ҳолате ки Идрис Ёров дошт қаблан ягон вазъияти хавфнок ташкил накарданд. ин зарбаи Илшод Саломов умуман ноаниқ аст. Саломов Ёров туро мегузорад дигар бора ба Дилшод. бешубҳа беҳтарин бозингар имрӯз дар майдон Идрис Ёров аст. воқеан ҳам хуб дурахш дорад. ҳам аз ҳисоби нишонотҳои инфиродӣ ва ҳам дар маҷмӯъ аз ҳисоби таъссурот беҳтарин дар майдон аст. паси зебоию аммо камтар сахттар бояд пасро иҷро мекард Идрис. аксу ҳуҷуми Макао ё маҳкам мекунад Саломов. албатта бозингари рақибро ба чоргонаи моеваз хоҳад шуд дар майдон. каме фаъолтар шуданд дақиқаи охир бозингарони Макао. ҳатто шумораи зарбаҳояшон ҳам зиёдтар гашт, гарчанд ки умуман хавфнок нестанд. Шарипов чоргонаи мо иваз карда мешавад дар майдон. зарбаи Самандар Ризомов бармегардонад. Сокачон дарвозабони Макао. шумораи зарбаҳо 15-6. аз 15 зарба мо 9 гол задем. Раҷабов, Идиев, Шарипов. аз ҳаминҷо зарба заданам мумкин аст. ман қайд кардам қаблан ки Муҳаммад Раҷабовро имрӯз зарбаҳояш чандон хуб нарафта истодаанд. Шарипов пас ба марказ, зарба бо рӯ бармегардонад дифогари Макао Леонг Кейин. тамошобини азиз, нафароне ки интизори рақобати Манчестер Юнайтед ва Челси ҳастанд, дарҳол пас аз анҷоми бозии Тоҷикистон муқобили Макао ба таври мустақим аз телевизиони варзиш ин бозӣ раванзади шумо мегардад. барои ҳамин хотир расон мешавам ки варзиш ин бозиро чун эълон карда буд, албатта намоиш медиҳад. аммо албатта барои мо бозиҳои футзали Тоҷикистон муҳимтар ҳастанд, зеро ки ин тими миллӣ аст, мусобиқаи муҳими интихобӣ. зебо бозигузорӣ карда мешавад, аммо ниҳоят Некрузидиев зарбаи баланд иҷро мекунад.
дар сурати пирӯзӣ бар Камбоҷа ва мусовӣ бо Ҷопон бо эҳтимоли хело зиёд ҳар даста ба мусобиқаи ниҳоӣ ҷоми осиёро хат ба даст хоҳанд овард. яке мустақим, дигаре аз ҳисоби дастаҳои зинаи дуюми ҳар гурӯҳ. аммо 4 имтиёз кафолат медиҳад албатта рохатро. Шарипов Идиев Ризомов ноаниқ бояд мавқеъати беҳтар меҷуд барои зарбазанӣ. инҷо фурсати хуб набуд. байрам воидов дар нишасти матбуотӣ пеш аз бозӣ қайд кард ки мо тайёрии худро ба мусобиқаи интихобӣ ба чанд марҳила тақсим карда будем. якчанд бозингароне ки рушд накарданд ва ҳунарнамояшон заифтар шуд, мо тасмим гирифтем ки онҳоро ҷалб накунем. барои ҳамин ҳайат феълан каме фарқ мекунад аз он ҳайате ки дар чемпионати ҷаҳони 2024 буд. ва чунин қайд кард ки дар мусобиқаи интихобии қаблӣ мо зинаи аввалро дар гурӯҳ ишғол карда будем. мехоҳем ки дастоварди худро такрор кунем. ин чиз имконпазир аст албатта. Шарипов боз як пас бо пушти по, зарбаи навбатӣ. Некрузидиев пас аз голи худ дар оғози қисми дуюм якчанд имконияти хуби голзанӣ дар ихтиёр дошт, аммо наметавонад самаранок истифода барад. Ризомов туру мегузорад ба Идиев, боз як зарбаи дигари Некруз ва зарбаи кунҷии навбатӣ. Мамад Шарипов пас хато иҷро карда шуд. хотиррасон мешавам ки Шарипов мавсими гузашта бори аввал дар корномаи худ беҳтарин бозингари мавсим дар лиги касбии футзали Тоҷикистон эътироф шуд. ҳоло чоргонаи дуюм бештар дар майдон бозӣ карда истодааст. Самандар зарбаи дақиқина мезанад ва гарчанд ки қариб тӯбро ба даст бигирад дарвозабон аз ҳисоби шасти зарба ва қавигии он тӯб ба дарвоза ворид мешавад. Некрузидиев дубл 10-1 рақам дуадада гардид. Necruz!
ҳам моро манъ кардааст аст аз гаштан ба ҳуҷум. Goal for Tajikistan by player number 12. давом медиҳад прессинги дастаи мо. фикр мекунам ки Макао ягон имтиёз ба даст намеорад дар марҳилаи интихобӣ. Камбоҷа низ аз онҳо дида пурқувваттар аст. Кузиев пас бояд яду на зарба мезанад Умед Кузиев дар ҳоле ки аз тарафи рост Идрис Ёров озод буд. бозигарони мо барои задани голи 11 мераванд. Хусрав Холиқназаров гол назадааст дар бозии имрӯза. албатта мехоҳад ки нахустин голи худро дар бозиҳои расмии тими миллӣ ба самар расонад. хотиррасон мешавам ки бозии нахустини ӯ аст имрӯз. Кузиев аз ин мавқеи мушкил зарба иҷро мекунад. аз ҳамин ҷо гол задан қариб ки ғайриимкон аст. якним дақиқаи дигар то анҷоми бозӣ. Макао метавонад ки хурсанд бошад. мо ба мақсади ниҳоии худ расидан. гол задан ба дарвозаи мо. Кузиев Саломов ҳоди бозии муқобили вайрон карда мешавад. Ёров бисёр осон фиреб дод рақибро. паси Ёров бояд шавад ҳамин ҷо. аммо муна эҷод мекард дифогари Макао. ҳоди вайронкунӣ ва ин шашум қоида вайронкунӣ будааст ҷониби бозингарони мо. барои ин ҳам зарбаи ҷаримавӣ бемонеа таъин карда мешавад. дар хати дарвоза аллакай Фирӯз Бозмамадов аст. ин бозингар қаблан гол зада буд. Фонгчива Фонгчива зарбаю ва ту ба дарвоза медарояд. аз байни поёи Фирӯз Бозмамадов ту ба дарвоза ворид шуд. 10-2 дубл. ба номи худ муҳр мезанад Фонгчива. хело пеш баромад Бозмамадов, андак омад накард. Голи дуюми дастаи Макао за бозингар
Fong Chi-lan. Ҳисоби бозӣ 10-2. шояд ки бозигаҳони Макао умуман ғамгин нашаванд аз бохти имрӯза. Ду гол заданд ки чунин натиҷа барояшон як нав дастовард ҳам ҳаст. Аммо аз ҳама ҷашни калон ма аз Фонг Чива дорад ки ду гол зад. вақтам аллакай ба анҷом мерасад. 10-2 ҳисоби ниҳоии рақобати имрӯза. нахостин пирӯзӣ дар аввалин бозӣ ва рақобати навбатии мо рӯзи 22 сентябр соати 20:00 дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишҳои обӣ баргузор мешавад. ҳамаи шуморо даъват менамоем барои тамошои бозии муқобили Камбоҷа ба таври зинда аз маҷмӯаи варзишӣ ва бози аз ҳама муҳимтарин рӯзи 24 сентябр муқобили ҷопон. тамошобини азиз дар ҳаминҷо гузориши мустақимо ба анҷом мерасад. меҳровари кишвар будам ки бозиро барои шумо шарҳ додам. барои таваҷҷӯҳатон арзи сипос ва умедвор мешавем ки дастаи мо дар гурӯзини аввалро касб мекунад. хайр.